субҳи кӯҳҳои Фон ки бо олами дилфиребу хомӯшонаашон дилҳоро тасхир мекунанд. дар пойгоҳи кӯҳнавардии Артуч дар баландии 2200 метр аз сатҳи баҳр гурӯҳи 15 нафараи кӯҳнавардон бо шавқу шӯри беинтиҳо барои фатҳи қуллаи мақсуд омодагӣ мебинанд. ин аст оғози як саёҳати фаромӯшнашаванда ки дар он кӯҳҳо на танҳо салобати хомӯшиву зебоии табиатро, балки достони зиндагӣ ва муборизаи инсонро нақл мекунанд. салом тамошобинони азиз, экспедитсияи кӯҳнавардӣ ба қалби кӯҳҳои Фон аз ана ҳаминҷо оғоз мегардад. тибқи нақша сайёҳони дохиливу хориҷӣ бояд 80 километр роҳро тай намоянд ки ин сафар 8 рӯзро дар бар мегирад. бо мо бошед дӯстони азиз. чеҳраҳои хандони кӯҳнавардон аз шавқи фатҳи қуллаҳо лабрезанд. мо ва гурӯҳи хизматрасон лавозимоти сафарро ба маркабҳо бор кардем ва бо ҷасорат ва орзуи тозае дар дил ба ин сафари пур аз мушкилот ва зебоиҳои нотакрор омода мешудем. хатсайри мо ҳамагӣ 7 рӯз идома хоҳад кард аз имрӯз эътиборан ва мо аз ду минтақаи асосии кӯҳҳои Фон дидан мекунем ки аз минтақаи қисмати ноҳияи Айни ва аз минтақаи қисмати ноҳияи Панҷакент. қуллаи баландтарини ки хатсайри мо убур мекунад аз Ағба гӯем, Ағбаи Чимтарға аст, 4750 метр баландӣ дорад ва қисмате аз гурӯҳ ҳамон 4 нафар мо азм гирифтаем ки қуллаи энергияро ҳам фатҳ мекунем ки баландии он 5120 метр аст аз сатҳи баҳр ва омодабоши корро рафта истодааст. хеле дида истода имрӯз рӯзи аввали хатсайри мо аст. мо раҳсипор ҳастем ба самти Кӯли Калон. моро нақшаҳои зиёде дар пеш аст. убур аз Ағбаи Чимтарға ки бо нишебиҳои санглох ва роҳҳои танги худ қалби ҳар як сайёҳро мафтун сохтааст ва фатҳи қуллаи энергия, яке аз баландтарин кӯҳҳои Фон. ин сафар на танҳо озмоиши ҷисмонӣ, балки дар он ҳар қадам достони ҷасорат, мубориза ва ошноӣ бо асрори кӯҳҳои Фон мебошад. мо бо ҳамдастӣ ва азми қавӣ ба сӯи ин қуллаҳои пуршукӯҳ роҳ мепаймоем, то дар оғӯши табиати беканор лаҳзаҳои фаромӯшнашавандаро сабт кунем. ҳамин тавр саёҳати кӯҳнавардии 7рӯзаи мо оғоз ёфт. аз пеш табиати сарсабзу зебо ва дарёчаҳои хурушшони кӯҳистон моро интизор аст. роҳи мо минбаъд то рафт ба боло меравад ва мо ҳамин тавр оҳиста оҳиста аз сатҳи баҳр баланд мешавем. баъди чанд километр роҳпаймоӣ бо ҷуздонҳои пурбор мо ин ҷойро барои ками истироҳат интихоб кардем. хуб инҷо бошад, роҳбаландон ба мо ширинӣ тақсим мекунанд. ҳавои имрӯзаи саёҳати мо тозаю офтобӣ аст ва мо бо қалбҳои пур аз ҳаяҷон ва чашмҳои мафтуни ин манзараҳои беканор ба пеш ҳаракат мекунем. бобо баландиҳо, яъне қуллаҳо сар нашуда, аллакай ман каме монда шудам. инҷо аз ин сайёҳам аз баъзеашон пурсидам ки оё шумо монда шуде? мегӯянд монда не, азбаски ҳаво гарм аст ва ба онҳо гуфтем ки 1-4 километр болотар ҳам салқинӣ, ҳам табиати зебои кӯҳҳо моро интизор аст. ана он баландӣ.
роҳи мо аз ин ҷо каме душвортар мегардад. Лек кӯталии тӯлонӣ ки аз канори дарёчаи кӯҳӣ мегузашт, роҳи моро нисбатан шавқовару ҷолиб мегардонд ва барои идомаи роҳ ҳавасманд мешудем. лозим ба ёдоварист ки бо маром баланд шудани мо аз сатҳи баҳр ва бо ин роҳ мутобиқшавию омодагии ҷисмонии мо ба шароити баландкӯҳ кафили фатҳи бомуваффақиятонаи ағбаи чимтарға ва қуллаи энергия мебошад. Бежать никто не собирается, потому что кто бежит, тот скоро будет сзади нас. Они сорвут просто дыхание. А следующая остановка у нас Куликалон или? Куликалон и отдых. Будет ланч, потом погуляем по озерам и перейдем на Дюшаху, на озеро. Там будет лагерь. тамошои табиати сарсабзу хуррами баландкӯҳи Фон бошад, барои ин моро то чанд ҳавасманд менамуд. аз ҳамроҳони мо Олег бори аввал аст ки ба саёҳати кӯҳӣ ба Тоҷикистон омадааст ва аллакай аз Тоҷикистону манзараҳои ин ҷо таассуроти зиёде пайдо кардааст. Горы, кайф. Скажи, пожалуйста, Олег, вы откуда? Я из Москвы. Из Москвы. А как вы узнали про Таджикистан, про Фанские горы? У меня сестра была пару лет назад здесь, и у нее был просто восторг. Я по ее рекомендации решил приехать. А когда вы прибыли в Таджикистан? Вчера. Вчера сразу к лагерю вы приезжали? Да, я немного при Шымкенте побыл, а потом сюда в лагерь сразу. Ну что, как вам понравится? Хотя еще я не могу задавать этот вопрос, то, что вам понравится или нет, пока еще мы в начале дороги. Вот. Сейчас, в данный момент, вот, тебя какое ощущение у вас? Ой, мне очень нравится. Я полон сил, мне нравятся люди, которые окружают меня, мне нравится администрация лагеря, мне нравится команда, которая у нас собралась, группа для похода. Впечатления пока исключительно положительные. чанде пас аз пиёдаравӣ мо ин баландиро ҷои истироҳати худ қарор додем. баландӣ аз сатҳи баҳр 2500 метр. ҳамроҳонамон ба аксу наворбардорӣ, суҳбатҳои гарм ва сабти рӯзномаи саёҳати хеш бо рӯҳияи хушу хурсандона машғул шуданд. инак якчанд нафар аз нафарони боқимонда низ ба мо расиданд. اینجا دوستان عزیز حالا رسیدیم در آن همین همواری بعد از چند مدت با بالا برآمدن و در اینجا سیاحان کم استراحت میکنن و باز بعد از استراحت راه پیش میگیریم با کولی کلان و روزی اول از اینجا خاطررسان میکنیم و در کولی کلان خیمه میزنیم و در آنجا شب رو روز میکنیم و صبحی بر وقت باز از آنجا قطع سیر رو یعنی کوهنوردی رو ادامه میدیم.
мо ба кӯҳҳои баланду барфпӯш наздик мешудем. инсон ҳамеша ба дунёи беканору ниҳоят бузурги кӯҳҳо мароғ дошту дорад, чун кӯҳҳо асрори таърихи гузашта ва олами рӯёҳои ҳар нафарро таҷассум мекунанд. ин ҷо дилатон кушода ва пур аз фараҳ мегардад. It's a finish! Yeah. Wish it was. Ready for the helicopter. машғули тамошои зебоии беканори кӯҳҳои сафедпӯш мо бехабар ба кӯли Калон расидем. ба баландии 2800 метр аз сатҳи баҳр. тибқи нақша ин ҷо бояд хӯроки нисфирӯзӣ тановул карда ва пас аз каме истироҳат роҳи худро ба кӯли душоха идома диҳем. якумин кӯҳгарди ман ба муддати 8 рӯза мебошад ки ба баландии 4500 метр мебуроем ва аз ин кӯҳҳо одам як нафаси тоза мегирад, як қувваи тоза мегирад. барои онҳое ки кӯҳро надидан кӯҳнавардӣ кунед, кӯҳҳоро тамошо кунед, аз ин манзараҳо лаззат баред. тоҷикистон бо ҳамин хел кӯҳҳош, бо ҳамин хел зебогиҳош, бо ҳамин хел обҳои мустаҳфо ки дар ягон рӯи дунё ба фикрам ин хел нест. зебоии кӯли Калон дар кӯҳҳои Фон ки чун оинаи нилгун дар оғӯши кӯҳҳои барфпӯш медурахшед, табиати дилфиребу бағоят назарраборо инъикос мекунад. ин кӯл бо оби зулол ва манзараҳои атрофи худ ки бо кӯҳҳои сар ба фалак кашида иҳота шудаанд, ҳар бинандаро мафтун месозад. мо дар ин ҷо меҳмони мардуми таҳҷоии кӯҳистон шудем ки бо меҳмоннавозии гарму самимии худ моро ба сайри олами фарҳангу анъанаҳои тоҷикӣ бурданд. ҳангоми хӯроки нисфирӯзӣ моро боҷурғот ва дигар хӯрданиҳои маҳаллӣ меҳмондорӣ карданд. Ещё чуть-чуть. Трошку чуть-чуть? Да. Хотите? Я хочу. Хорошо.
баъдан бо дили пур аз меҳру ҷустуҷӯи таҷрибаҳои нав роҳамонро тавассути роҳҳои сангӣ ва дарёчаи хурӯшони кӯҳӣ ки бо садои худ моро ҳамроҳӣ мекард ба сӯи кӯли душоха идома додем то боз як саҳифаи нави ин сайёҳати пур аз асрору зебоиро кашф намоем. пас аз чанде роҳ рафтан ва тамошои манзараҳои гирду атроф мо ба кӯли душоха расидем. дар баландии 3060 метр аз сатҳи баҳр соҳили кӯли душоха бо манзараи зебои худ моро мафтун карда ин маконро барои хаймазанӣ беҳтарин интихоб гардонид. моро ғайр аз гурӯҳи 15 нафараи кӯҳнавардон ва 2 роҳбалади бо таҷриба инчунин 8 нафар ҳайати хизматрасон аз ҷумла ошпази боҳунар низ ҳамроҳӣ дошт. اینجا شیشتیم که یکمی چیزی که در دست مقال دید همیشه اختلوب خوردستیم. محترم پور اینجا آشپز اما من بگاه چی خوراک میکنین؟ چند نمود خوراک داریم؟ بگاه 2 نمود خوراک. یکمش حتما استوا، دومش مرغ و کارتوشکا. یالا ها؟ بله شروع کردم میکنن هر روز از روی نامگوی خوراکی آشپز اما خوراک هرخیله میکنن. هم آش پلو هم داریم در خط ایران. روزی چنده آش میخوریم؟ فردا در آلودین آش میخوریم. Ага журналист. Инҷи хубе? драма тамошо дидем. Не. инак дӯстони азиз, баъд аз хӯроки шом мо ҳамагон сайёҳони дохиливу хориҷӣ гулхан оростем ва дар назди гулхан пеш аз хоб рафтан каме суҳбат мекунем ва баъд хоб меравем. зери осмони пурситора, садои мавҷи об дар соҳили кӯл ва бӯи хӯроки гарми шом фазои фараҳбахшеро эҷод мекард.
рӯзи дуюми саёҳати кӯҳнавардии мо бо тулӯи офтоби ҷаҳонтоб оғоз ёфт. ман ки то нимаи шаб ба дидани наворҳои гирифташуда ва қайдҳои рӯзмарра машғул будам, дер аз хоб бархостам. ва аз ин рӯ бинандаи азиз, танҳо андаке аз хӯроки субҳонаи болаззат бароям насиб шуд. Но, честно говоря, первая ночь адаптация была не очень. То есть, я понимаю, что потихонечку будем привыкать ко всему. Но с первой ночи, конечно, всегда тревожная, всегда ворочаешь, всегда привыкаешь. Ничего страшного. Выжили. Холодно не было. Выжили. Привыкаем, нормально. Сейчас встали. Разберемся. Думаю, вот самое я, конечно, жду, что у нас плюс 900, потом минус 1000. Это очень, кстати, обидно. Потом опять подниматься на высоту. Не, чтобы сразу там остановиться и дальше идти, но не получается. Ничего, сработаемся, будем идти. мутобиқшавӣ дар баландии зиёда аз 3000 метр аз сатҳи баҳр ки бо шаби ором ки дар соҳили кӯли душоха гузашт, ба гурӯҳи мо нерӯи тоза бахшид то барои идомаи сафар омода шавем. мо хаймаҳо ва лавозимотамонро ҷамъоварӣ кардем, борҳоямонро ба маркабҳо бастем ва ба роҳ баромадем. Вчера мы выдвинулись с туристической базы Артуч, поднялись на высоту 3060 метров. Подъем в целом был комфортный. Мы шли небольшими подъемами, делали остановки, небольшой отдых, пошли дальше, набрали воды, пошли дальше. И в целом вчерашний день прошел очень позитивно. Мы посетили озеро, побывали в гостях, попробовали местную пищу, молочные продукты. Очень красочный поход, очень яркие впечатления, красивейшие виды гор. Здорово. Здесь мы увидели, наверное, только краешек страны, но это сногсшибательные виды. Это красивейшие пейзажи. Я уверен, каждому нужно побывать и увидеть своими глазами. Когда мы говорим про горы, мы вспоминаем слова уже ставшего классиком Владимира Высоцкого: «Лучше гор могут быть только горы, на которых еще не бывал». боз ҳам ба сӯи баландиҳои кӯҳсор. ҳар қадами мо дар ин роҳи санглох ва пурпечутоб ки ҷо ҷое зери офтоби сӯзони баландкӯҳ ва садои дарёчаи хурушон пеш мерафт, моро ба фатҳи қуллаҳои навбатӣ ва кашфи зебоиҳои беназири фон наздик мекард. мо аз кӯли душоха то рафт дур шуда, бо ҳар қадам ба қуллаи ҳадафи худ наздиктар мешудем.
Далее мы готовы к встрече с горами. табиати зебои баландкӯҳи фон бо пиряхҳои дурахшон, нишебиҳои сабзу санглох ва осмони кабуди беканораш аҷаб зебоии дилфиребиро офарида буд, ки ба рӯҳи мо нерӯи тоза бахшид. роҳи мо, пайраҳаи мо то сари ағбаи Аловидин меравад. инҷо баландия 3600 метр тақрибан. боз 1.5 соати дигар роҳ дорем. баъд аз 1.5 соат ба қуллаи ағба мерасем. дар он ҷо як хӯроки нисфирӯзӣ мехӯрем. пас аз он ба самти поён раҳсипор мегардем, ба самти кӯлҳои Аловидин, ки унҷо моро интизор мебошанд. баландии кӯлҳои Аловидин 2800 метр аз сатҳи баҳр аст. мо оҳиста мебураем, шумо баъд оҳиста ношад афрафо мода муяббасед. инак бо муваффақият ба нуқтаи баландтарини хатсайри имрӯза расидем. ағбае ки силсилакӯҳҳои зеботарини фонро аз ҳам ҷудо мекунад ва аз он ҷо манзараҳои фаррохи марғзораҳо ва кӯҳсори кӯлҳои Аловудин пеши чашмонамон кушода шуд. ана дӯстони азиз, ана ҳамин баландии 3600 метр аст ки имрӯз мо ба қавле фатҳ кардем. ва нугуфта намояд дар инҷа соёҳоне ҳастанд ки фатҳ кардани қуллаи Чимталға дар дилашон ҷӯш мезанад ва ман ҳам аз он ҷумла. дар ин баландии афсонавӣ қарор гирифта, албатта дигар намехостем аз он дур шавем. ин ағба ки силсилакӯлҳои фонро ба ду тақсим мекунад, барои бисёре аз кӯҳнавардон макони истироҳати дилнишин аст. Это был непростой подъем, это был самый сложный подъем за все это время. Но это кайф, конечно, когда ты его преодолеваешь, такие ощущения испытываешь, непередаваемые. Не устал? Нормально. Да. Я хочу вот одно правило заметить, главное, проще идти медленно, не останавливаясь, чем с остановкой. Ну, мы молодцы, мы пришли одни из первых. Да. Да. Опять. дар ин ҷо бо чанд нафар кӯҳнаварди аз он тарафи ағба омада вохӯрдем, ки бо суҳбатҳои гарму самимӣ хотираҳои сафарашонро ба мо нақл карданд. мо 4 рӯз аст ки ба ин кишвар омадем ва бо 3 рӯзи дигар дар назар дорем ки дар ин ҷо бимонем. ин ҷо воқеан манзараҳои дилфиреб дорад. обҳо ранги кабуд доранд ва чуноне ки дӯстам ҷон иброз намуд, онҳо ба баҳрҳои кариб монанданд. ҳарчанд роҳи поёнравӣ каме душвор менамояд, вале кӯшиш кардан меарзад. агар инсон бо оромӣ ва сабр қадам диҳад, ҳатман ба мақсад мерасад. бо вуҷуди ками душворӣ манзараҳои зебо тамоми хастагиро фаромӯш месозанд ва дар охир шодиву хушнудӣ эҳсос мегардад. ин кишвар воқеан зебо аст. мардуми тоҷик хеле меҳрубонанд ва табиаташ тозаву пок мебошад.
می‌دهد. حضور در چنین محیط به روح و روان آرامی می‌بخشد. حس می‌کنیم که گویا در مرکز جهان در میان کوه‌ها قرار داریم. منظره‌ها واقعاً حیرت انگیزند و ما از این سفر نهایت خوشنود هستیم. dans les montagnes et les paysages sont vraiment magnifiques, donc on apprécie beaucoup. پس از لحظه‌های کوتاه استراحت که با شینخوری، عکس برداری و نوارگیری منظره‌های بیکنار پر شد، ما آهسته به پایان سوی کوه‌های علاودین راه پیش گرفتیم که با زیبایی خود چون مرواری در دل کوه‌های فان آوازه‌دار است. اینجا در یک قسمت راه ما برای خوراک نصف روزی تنفس کردیم. از طعم خوراک آشپزمان لذت بردیم و با نیروی تازه باز به راه برآمدیم. همینطور ما به کوه علاودین، یکی از گنجینه‌های زیبای کوه‌های فان رسیدیم. شب دوم سیاحت کوهنوردی ما اینجا خواهد گذشت. فردا ما را روزی پر از لحظه‌های جالب انتظار است. استراحت کوتاه، فرآمدن به بلندی 2600 متر و باز برآمدن به 2900 متر از سطح بحر برای مطابق شوی و از همه جالب مастер класси оши палови тоҷикӣ. ин ҳанӯз танҳо оғози саёҳати 7 рӯзаи мо ба ағбаи чимтарға ва қуллаи энергия аст. бо 5 рӯзи пур аз кашфиёт ва фатҳи қуллаҳои навбатӣ дар пеш, бинандаи азиз, моро ҳамроҳӣ кунед то шоҳиди идомаи ин сафари ғайриоддиву нотакрор бошед.